Маълим, нависед шумо. Балҷувону намояндаи Фарфор. Ташаккур. Дархости ин қабул нашуд. Мавлуда ҷароҳат дорад. Шоҳида, Мавлуда ҷароҳат дорад, гӯштин гирифтан наметавонад. Метавонӣ яке дигар кор ба ҳамо ҷавонои ғаюре, ки ҳоло хоҳиши гӯштингирӣ дорад. Аз довари бекор. Баҳодур, Баҳодур, навис. Баҳодур, гап назан. Баҳодур, гап назан, навис зуд. Яҳё, Темурмалик, Алиҷон, Нумиробод. Аз номи Ҳоҷи Хурсанд ба ҳамон мукофоти Шоҳида 500 сомонии дигар зам гардид. Бародар, барои таваҷҷӯҳтон ва дастгирии саривақтии майдони имрӯза бар ҳунарнамоии Шоҳида ва Рустами Шукновӣ ба шумо ҳам сипос мегӯем. Баҳодур, Баҳодури варақаро менавиштагӣ, зуд. Шумо ки? Алиҷон Восе, Аҳмадшо, Темурмалик. Довари ноҳияи Данғара, инро ҳака мекунед. Ҳака мекунед. Марко Лоҳон, мусиқӣ, тантанаи парчаму сурнай ва ифтихори Шоҳида. Муҳаммад Темурмалик. Нуралӣ. Баҳодур, варақаи инро нависед. Мо биё, якҷа мо ҷо дорем, баба. Бале, табаъ ҳамуҷа меса, боқӣ мемонад. Ана бо тартиб варақашонро мегирем, мукофотшон кадоми ғолиб омад, медиҳед. Ин паҳлавонро муайян кунед. Саиднуриддин Амиршоров, ба гилеми саидҳо таваҷҷӯҳ кунед. Шумо гилеми дигар гузаред. Муҳаммад, ана ин тараф. Неста ҷоим. Амарда киштиме. Як ҷуфти дигар: Муҳаммадраҳим Сарахонов, ноҳияи Ҳамадонӣ, Бахтовар, шаҳри Душанбе. Тӯҳфаи ҳардуи паҳлавон ки, Баҳодур? Таҷҳизоти ниёзи аввали рӯзгор. Гилеми ана ҳамон тарафи рост гузаред шумо. Ташаккури зиёд. Ҳаст ягон кас хати дар сарбардорон? Хати ки? Нашуд. Шоҳида баъди ғалабааш боз ба майдон мебарояд. Тарафдорин, ном. Бача, номаша гуфтан наметарсаи, шӯхӣ гӯшти мегирад. Давлату тез ном охир, ном гу, ном. Ҳа, бача, Руслани, мукофоти ҳарду ино як қолин. Хоҳишмандем, ба ҳаками ино ҳам шумо таваҷҷӯҳ кунед. Абдулло Саидхоҷаев, Суҳроб, як бародари муҳтарами мо аз ҷамоати деҳоти. Нашуд. Хуррамзамин, собиқ Ҷартепа. Суҳробе, ки майдондориҳои анамон деҳаи овозадори худро солиёни дароз нишон дод, барои ҳунарнамоии Шоҳида 500 сомонӣ болои ҳамон қолин зам кардам. Барои иқдоми Суҳроб сипос мегӯем. Ки? Не, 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 ташаккур. Ҳамаи бародарон қафо баред, якта якта биёрем. Хезед. Фақат мо ҳам имрӯз фақат насиҳат омадем. Пилои аввал ҳунарнамоии паҳлавони Шоҳида партофташ ҳалол. Ташаккур барои ташрифатон. Ҳар ду шумо лозим нестед, саломат бошед. Ба алами ҳақ дод. Хуб, қафотар равед, бародарон. Ки инҷа биё, ҳар ду шумо инҷа биёед. Тез, як як шуморо ки инҷа биёед. Тез. Кӯдаконро дар банд ҷо накунед, хоҳиш мекунам шумо. Ин низоми дурусти майдондории сабт аст. Ҳар як кор бар, ҳар як кор бар, ҳар як кор бар. Партофти паҳлавони маҳбуби майдонҳои суннатӣ аз Русия ҳалол. Ҳаракатҳои ҳамин паҳлавон партоф шуд. Дар ҳунарнамоии Саидшо дигар ягон шубҳаву дудилагӣ нест. Майдона зебо кунед. Шумо муддаиёне ҳастед, ки имрӯз даъвогари ҳамон марҳилаи болоиро доред. Бахту саодат, омин. Ташаккур. Доварии ҳар ду инҳоро ба зимма гиред. Эронов, Саидхоҷа Абдуллоев, болои ҳамон гол 200 сомонии дигар сарф шуд. Ки Самандари Муҳаммадӣ ҳаками паҳлавонони маҳбуби кишварро ба зимма гирид. Исҳоқ Исҳоқзода ва Раҳматуллоев Саидшо. Маркази таваҷҷӯҳ ҳамин майдон бошад. Пас ба телефон суҳбат кардан қабилан дар ҷараёни сад ман аст. Опа, нашуд. Аз он гилем ҳам Файзиддин Амиршоев натиҷагирӣ нест. Довари назоратӣ дар муқобили ҳунарнамоии Ҳусайну Саид сармураббии мунтахаби гӯштини миллии кишвар Хуршед Ибайдуллоев. Он тараф давида. Бисёртар набиёянд. Анами девори хурди сунӣ аз Оятуллои Қамару аз ки Ғайрат, деворди хурди сунӣ, дигаронро нагузоред. Ташаккур барои ҳунарнамоии паҳлавононе, ки имрӯз ҳам майдондорӣ карданд. Ман аз таҷрибаи кишвари ҳамҷавор Ӯзбекистон, ки паҳлавонони мо бисёр майдондорӣ мекунанд, Довуд Одинаев, як суханро илова карданиам. Он қадар иззату икром ва таблиғи бештаре, ки мо Ба паҳлавонон мундариҷа мекунем. Дар майдони Ӯзбекистон чунин нест. 10 ҷуфт бе гуфтугӯву бе машварату бе таблиғу реклама ҷараён мегирад. Ин қадар сифоти паҳлавононро ба роҳ мондем, ки ҳоло мегӯяд, ки ака, маро маърифӣ кун, баъд ба майдон меҳум. Баъди он давр боз 3 соати дигара мегзара, мега ҳоли муаррифӣ таби дил нест, оли андаки дига вақт аст. Ормонҳоро ба диёри худ набаред, бародар азиз. Майдон ҳама тӯҳфаву ҷоизаҳоро доранд. Ҳамон чеҳраҳоеро маърифӣ мекунем, ки устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистонанд. 11 карат Саидмухтор Расулов, ена Ёқубҷон Боқиёв, фарзанди хеле шӯҳратёри минтақаи Ванҷ. Ман мехостам, имрӯз ҳам боз дар майдондории паҳлавонон зинати дигар сабт шавад. Ҳар барномаро гӯштед, ки вазирай шумо иҷа ино ин тараф. Манҷаи Савра чемпион. Бе, бе, каптар. Иззат Худоиев, куҷо шидӣ? Тез аз ҷо чорта се қадам мега як тарафатон. Кор ранги дигар шуд, бародар азиз. Баҳодур, ручкара гир, варақара пайдо кур, навис. Паҳлавони маҳбуб ва шӯҳратёр, варзишгари шинохтаи Тоҷикистон, аз минтақаи паҳлавонхез, паҳлавонсози Ванҷи бостонӣ, Ёқубҷон Боқиёв. Як қарсак занед ба ту мардуми ба эҳтироме, ки ҳоло мебинем. Анаи қашангаки Темурмалик ба баҳори 18, 17, ба баҳори 17 қадам ниҳод. Файёз майдондориша ман баъди синни 23 солагӣ шурӯъ дорам. Муҳаммад ин эстафетаи падарро дар синни 17 солагиаш тай кард. Мега, акам, мегирам. Ба ҳар ду бахту саодат. Як гол! Эх, мон шапката чапанаи рӯстанаи мон шапкаро мон. Тантанаро дар майдони имрӯза мусиқӣ ва ҳунармандии мардуми ёвони ба мо медиҳад. Муҳтарам Шоев оварии ҳар ду паҳлавонро вазифа мегирад. Ташаккур. Саид Мухтор Расулов 11 кара чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Одинаев Довуд, Муҳаммад Довуд, айби худ нагуфтӣ, рост гуфтӣ, худ таъриф мекунӣ мардума. 11 кара чемпиони Тоҷикистон, варзишгари хеле дӯстдоштаву шинохтаи кишвар. Ба ҳамин паҳлавон талабдор бошад, қадамаш нури дида набошад. Ба ҳамаи шумо муваффақияти майдонҳои дигар мехоҳем. Саломат бошед. Хезед, ҳамаша ҷавоб шуд дигар. Ино ягон чиро намебинем, ягон кор дар ҳамин ҷа ранг намегирад. Хезед, мардум ҳама дар пушт мондагӣ. Охирӣ медали биринҷира дар соли аввали соҳибистиқлолӣ дар ҷудо дар Хиросимаи Ҷопон Хайрулло Назриев ба даст овард. Пушти парда монд бечора. Ана хафа равед, мардум, хафа равед, камтар шарм аст, айб аст. Хезед, хезед, хафатон равед. Хез, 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 хез. Ҳозир як дақиқа, хезед. Аввал низом. Bunu aslan öftesi. Кашокаш намешава. Ба ҳамаи инами ду кас ҳақиқатан гӯштӣ гиред. Марҳабо, Лоиқ Шералӣ, ахирон озмоишон. Дигар хушона ягон каса наёран, илтимос. Дар гилеме ки мо тамошо дорем, ташаккур. Лоиқ Шералӣ панҷ ғалаба ба даст овард ва ин паҳлавон дар оянда муваффақият мохоҳем. Ташаккур. Майдондории имрӯзаи ин бародар хотима меёбад. Саломат бошед. Нашуд. Дар рақобати Исҳоқу Саидшо натиҷаро мо намебинем. Барои ҳунарнамоии ҷолиби ҳарду паҳлавон ташаккур. Ки Самандар гӯштини ҳамонро, ки Искандар ман гӯштини мебара, ҷои онро иваз кунем. Саидшо Раҷабиёрен қати Исҳоқ барои мукофоти олии мардум тамошо куна. Хасакиёрам кадида боренда ба хичну гирана олам хело гир. Ҳарду ино дар байн гӯштин кунанд, ҳунарнамоии паҳлавонон сабт шавад, мардуми Тоҷикистон бинанд. Бачакое ки дар марҳилаи аввалан, ҳамон пушти пардада пеши Файзиддин Амиршода коршона давом чар мешавад. Ҳамин тартиб Муҳаммаду Ёқуб Боқир дар гилеми дигарам. Ташаккур ба ҳунарнамоии шумо ҳам. Тутун ё Ки хези шумо, бародар, бародаре ки фақат ба зур гӯштӣ гирифт, хоҳиш боша, марҳамат, гилеми дигар мешавад. Яку дуву ҳардуина пай дар пай майдондорӣ карданд. Ҳунарнамоишон хуб буд. Ки Сарахон Имомов, муайян кунед ҳамин бародаронро, ҷуфторо муайян кунед шумо. Инам зур аст, инам ничья дорад. Маслиҳатҳои италӣ, бародари ҳақдод, майдон ба хотири садоқат ва эътимоди майдондории мардуме ки тамошо мекунанд, ман хоҳиш мекунам, фақат бо зур гӯштин гиред, овардани рақиби шумо ягон маънӣ надорад. Бубинам, муайян кунам, гӯштин гиранд дар ҳамин. Nein, nein, Rupa, Rupa. Кормандои сурхук бо хезем намора, ки фақат имрӯз мо ҳамун бо ҳамун бефаросатии кори худмонро мебинем. Хезед, хез, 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 хез. Равенҳо аз хайро аз рияди Хайрулло Назри дуртар шинед, дуртар шинед.